дар муддати хеле кӯтоҳи таърихӣ симои шаҳру деҳоти дурдастарини кишвар ҳам ба кулли дигар гашт. Ташаббуси соҳибкорони ватанӣ ва дигар фарзандони баномуси диёр боис гардид ки бунёдкориву созандагиҳо ҳарчи бештар гардад ва ба ин эълони солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ таъсири зиёд гузошта, имрӯз оддитарин сокини кишвар талош мекунад ки барои сазовор истиқбол гирифтани 30-солагии истиқлолияти Тоҷикистон саҳми сазовор гузорад. дар ноҳияи Сангбор низ амсоли дигар минтақаҳои дурдаст навигариҳои зиёде мушоҳида мегардад ва бунёди дигар иншооти ҷашнӣ бо суръати баланд ҷараён дорад. биноҳои хурду бузурги гуногуни маишию тиҷоратӣ қомат афрохта намуди маркази ноҳияро зебо нишон медиҳад. дар ободӣ ва сохтмони иншоотҳои муосири рӯз саҳми корхонаи фаръии корхонаи воҳиди давлатии лоиҳакаш дар ноҳияи Сангбор басо бузург аст. ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақшаи чорабинӣ дар ноҳия корҳои ободонию созандагӣ, зебо гардониндани кӯчаву маҳаллаҳои маркази ноҳия ва ҷамъиятҳои деҳот ба роҳ монда шудааст. тибқи нақша то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 102 иншоотҳои хурду бузург сохта ба истифода дода мешаванд ва аз иншоотҳои номбаршуда аллакай 50% онҳо сохта ба истифода доштааст ва ҳоло сохтмони шуъбаи бемориҳои сироятӣ, бинои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия ва кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сангбор сохтмоншон бо суръат идома дорад. ҳоло бошад сохтмони бинои мақомоти маҳаллии ноҳия, бинои маркази саломатӣ ва инчунин бинои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сангбор сохтмонашон идома дошта дар арафаи анҷомёбӣ қарор доранд.